ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстон, кадоме ки границара бошад ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо ширкати Акаи Собирро тавсия медиҳем. беҳтарин ширкат аст. Акаи Собир дӯстон беҳтарин шахсият ба нави мошин қати мақсад граница мегирад, мебарад, меорад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. иншоалло ки одами чақчақкия дар раҳ зиқ намешавем баъдро. номерҳои ватсап мондагиаш муроҷиат кунед. ба ҳаматон дӯстон роҳи сафед. дӯстон, мегузарем ба якумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯшии дӯстони азиз 4 дар хонаи 10 сотиқ заминай, оби свети доимӣ ҳаста, як меҳмонхонаи алоҳида дорад. ремонтҳояш миёнавӣ қарор дорад. дӯстони азиз, дар ноҳияи Рашт, нархша 500 000 сомон мега, боз арзон мешавад бародаро. марҳамат, касоне ки хонахар бошад, 4 дар хона 10 сотиқ замин, касоне ки хонахар бошад, дӯстон, номерҳои ватсапаш, номерҳои дастиш мондагай занг мизанед ва аз номери канали мо дӯстон ҳатман салом расонед. дӯстон, мегузарем ба дуюмин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯшии дӯстони азиз дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 3 дар хона деҳаи Амоншайхш мегӯянд. дӯстони азиз, 3 хонага калидор, 3 падвал, 4 сотиқ замин, забураш ва кӯрок 4 тараф маҳкам, оби светам ҳастай. дӯстони азиз, дар наздикии хона мактаб, масҷид, духтурхона наздикай. шаҳри Ваҳдат тарафи Амоншайх мебошад. бародаро, касоне ки хадои ане бошад, оби светам ҳастай, деҳаи Амоншайх. нархша 178 000 сомон мега. хона дастирошни фурӯхтан дар кор. дӯстони азиз, марҳамат, дар канали мо подписатсия кунед. иншоалло хонаҳои арзона аз ми канали мо ёфт мешавад. дар номери 6126 марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. мегузарем ба сеюмин хонаи фурӯшии дӯстони азиз. хонаи фурӯшии мо қарор дар ноҳияи Данғара, деҳаи Исмат Шарипов меганаш. дар 3 дар хона 6 сотиқ замина, ноҳияи Данғара, деҳаи Исмат Шарипов. дар даруни хона кухни бания дарунӣ ҳастай. нархи хона 175 000 сомон мега. касоне ки дӯстони хадои ане бошад, савдо ҳам мешавад. савдо дар назди хона. телефоно барои тамос 902 79 85 59 занг бизанед. дӯстон, маълумоти анитори хонаро аз худи суҳбаш пурсон шавед. ассалому алайкум бачаҷон, сӯзен хубед, саломатиятон хубе бачаҷон? ма дар миди хонагаи тарафи ҳамин профсоюзу Маяковскию симси кеми ҳоҷатхона ва наш адел набошад, хел нархи дастрас кунед. ман як зани танҳоем, то ами қачи надар қати келинои акоу келинои апоу хеш заборо қати зодам. имрӯз ҳамаш келиндор шидан. ман раи хона бировардам ки бубробираҷо табиё ва пеш аз зимистон ман раи хонашон пеш карда будам. ман дар дали хонаи да духтари амаки ӯ бевазанад қати ҳамо меистодам. худам повур кор мекунам, ойлик мерасонам. ама қасу ман худам ҷамъ кардам. бачак нав Россия рафтагия, боина вазъияти Россия и хел шидагия. шукронаи худо буда ки ғарибам як тано буда сумша ҷамъ карда роҳи кестае. яъни байни 2 сола қариб 250 каса ҷамъ кардем. дар бача сабқа нами ягон комиталия ягон чия ки ман дар нишон медиҳед ман бинависам.
یعنی نمرم در کارت دارم این قیقه پرتویان سوما چکو کنم یک ده نشان بتن یادمم کنه باور کنه ایدن پیشم کنم که برای تجربه بیام. دوستانی عزیز، پنجمین اعلان ما مغازه فروشی است، مغازه запчасти اوپل و مرسدس. магазин дарозиш 8 метр ва 8 ба 5 бошад дар шаҳри душанбе автосервис. нархша бо маслиҳат гуфтаган дӯстони азиз, срочно сум дар кора. касоне ки агар нархша масла бо маслиҳат мекунем, марҳамат, вариантҳои алиширам ҳастанд. дар номерҳои 0997 ватсапша, дар номерҳои 7499 номерҳои дастиша дӯстони азиз. мағозаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе автосервис. срочно сум дар кора, нархиш бо маслиҳат. ана вариантҳои алишира мақсад мебинед ба ягон хона ё ки ба ягон мошин харида иваз карда мешавад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мо дар сомонаи YouTube канали нав кушодем бо номи Арзон TJK. дар ин канал фақат хонаҳои фурӯши арзонека барашон пешкаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш бачаҳо подписия кунед ва дар комментария Арзон TJK ба пеш мебарад. ссилкаи канали дуюмон дӯстон дар комментария закр бид карда, аз ҳаматон хоҳиш бидорем подписия кунед. дастгири шумо пештари мост. раҳмат барои дастгиритон. салом ҳизор, мо интизори зангҳои шумо ҳастем. дӯстон, мегузарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯшии мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе, мойкаҷ тезгари болош меган. се дар хонаҳай 6 сотиқ заминай, хона бо хишти пухта бардоштагиай. оби светам ҳастай. се дар хона як калидор, так як хона подвал, ду хона калидор шикатур кардагиай. дару тиреза дорад, оби свети постоянӣ ҳастай. рӯпарӯи кирпичзаводи мойкаҷи диш меган дӯстони азиз. шаҳри душанбе. касоне ки аз шаҳри душанбе хонахар бошед, нархша 230 000 сомонӣ мегӯяд, бо савдо дорад. дар номерҳои 7500 занг биден дӯстон. маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед пурсон шавед. дӯстон, эълон ба хурду калон. касоне ки ягон чи барои фурӯхтан ё ин ки реклама кардан дошташед, барои реклама кардан чизе доред, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон трактор, ягон мошин, марҳамат дӯстон, дар ватсап равон кунед. иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. подписия фаромӯш накунед. дастгири шумо пешаи мо себашо. лайкора фаромӯш накунед. мегузарем ба хонаҳои имрӯза. дӯстони азиз, ҳаштумин эълони мо замини фурӯшӣ ҳастае ки замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, қитъаи Чорш меган, маҳаллаи Заринқул. 8 сотиқ заминай, нархша срочно фурӯхтан дар корай. нархаш 35 000 сомонӣ. 300 метр дуртар мактаб ҳастай, оби светам ҳастай. дидесен хай дӯстони азиз, ин ҳами замин фурӯхта мешавад бо нархи 35 000 сомонӣ. боз касоне ки агар аз номи канали мо гап занад, арзон ҳам мекунад дӯстони азиз. марҳамат, дар номерҳои 2371 номерҳои ватсапшан ва дар номерҳои 3950 номерҳои дастишан занг мезанед. маълумоти пурро аниқтари заминро аз худи соҳибаш пурсон шавед. дӯстон, мегузарем ба нӯҳумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дӯстони азиз дар истигузар дар шаҳри ваҳдат. се дар хонаи 6 сотиқ заминай. хулоса дидесен дӯстони азиз, хона дар чӣ ҳолатае? гирдиш маҳкам, дароза часпондагӣ. хона дӯстони азиз, се дар хонаи мақсад бо семиблок бардоштагӣ дар шаҳри ваҳдат дар истигузарш меган. нархша 90 000 сомон мегӯяд. боз касоне ки хадри амин бошад, муомила ҳам дорад. марҳамат дӯстони азиз, дар номерҳои 3737 занг бизанед. маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибаш пурсон шавед. ва дӯстон, касоне ки ягон чи барои фурӯхтан ё ин ки реклама кардан дошта бошед, мошин ё ин ки хона, замин, квартира, дар ватсап равон кунед. иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳаракат мекунем, рекламаи хубаш мекунем.
дӯстони азиз, эълони навбатии мо замини фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар ноҳияи Ғозималик, кӯчаи Раисбетиш мегӯянд 16 содиқа замин, нархша 40 000 сомон мегӯяд, боз муомилаи хуб дорад. Касоне ки дӯстони азиз дар ноҳияи Ғозималик хона кофтеса эзоки замин кофтеса бошед, марҳамат 16 содиқа замин арзон ҳам мешавад, нархаш бениҳоят арзон 40 000 сомонӣ, боз муомила дорад. Нашои дар қиматаш ҳамаш 100%. дар номерҳои 96 80 занг бизанед. дӯстон маълумоти пурра ва аниқаи заминро аз худи дӯстдорбаш дастрас кунед. дар паноҳи Аллоҳ бошед дӯстони азиз. Раҳмати калон барои дастгиритон, дастгиришон пешаи мост. Ана касоне ки ягон чиз барои фурӯхтани реклама канда бошед, марҳамат дӯстон дар WhatsApp равон кунед. Иншоалло ки дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Дастгири шумо пешаи мост. То видеои оянда хайр.